ассалому алайкум дӯстам, хуш омадед ба канали мо. имрӯз мехоҳам барои шумо як чизро бигӯям. вақте мо шумо таваллуд мешавем, ба ин дунё меоем, дар гӯшамон азони бенамоз мехонанд. вақте мо шумо мемирем, намози беазон мехонанд. пас хулоса мебарорем, умри мову шумо байни азон ва намоз аст. якчанд сониҳаҳоро ташкил медиҳад, ки ин ҳам ба хости Аллоҳ аст. пас дӯстам, умри худро беҳуда сарф накунем. ин дунё ба ҳеҷ кас вафогӣ кардагӣ нест, ба мову шумо ҳам вафогӣ намекунад. чун шоир мегӯяд: агар дунё ба кас поянда мебуд, муҳаммад то ба ин дам зинда мебуд. агар дунё ба кас мекард вафоӣ, намекард аз он ҳазрат ҷудоӣ. занам фарёд гӯям то қиёмат, гуҷои ё Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам.